асрор воҳидов, як аз мушзанони номии кишвар, қаҳрамони ҷаҳони миёни ҷавонон, дар ҳоли ҳозир дар додгоҳи шаҳри Исфара банди тарбияи насли навраси меҳан мебошад ва мисли асрор бисёре аз варзишгарон ва махсусан мушзанони кишвар дар хориҷ зиндагонӣ мекунанд, вале ҳамавақт бо диравши ковиёнаи меҳан ба мусобиқоти байналмилалӣ мебароянд ва шарафи кишварро ҳимоя мекунанд. استقلالات این نعمتی ببهاست. من تمام مردم تاجیکستان وطن عزیزم را با روز استقلالات تبریک و مبارکباد میگویم. عین حال من در شهر هرچند که در شهر فدراسیون روسیه زندگی کنم، یاد هوشم فقط برای وطن، برای پرافشانی وطن عزیز. تمام مردم تاجیکستان را به روز استقلالات 31 سالگی استقلالات جمهوری تاجیکستان مبارکباد میگویم. асрор воҳидов дар шаҳри Санкт-Петербурги кишвари Русия машқ ва зиндагӣ намуда, нишондоди ӯ дар бокси касбӣ 10 пирӯзӣ ва 1 бохт ба хайр гирифта шудааст, ки аз ин 10 пирӯзӣ 6 ададаш бо нокаут ҷамъ бас гардидааст. новобаста аз солҳои тӯлоние ки варзишгарон дар хориҷи кишвар қарор доранд, дубора ба кишвар омада ба тарбияи насли наврасбанд мешаванд, ки ин қобили таҳсини офарин мебошад. охирон маротиба асрор воҳидов 2 моҳ қабл бар ин баромада буд ва дар он рақобат Евгений Ляшковро бо нокаут сарафканда сохт. Testar, 5.